Салом ба ҳама дӯстони азиз. Имрӯз ма бегаҳ да вай кардистам. Пирашки ба картошка кардистам. Чанд рӯз гӯем рӯбарӯ авқот дилгир шудем. Гуфтам камтар бегаҳ да картошка равай ҷӯшонда пирашки кунам. Ами охирон гӯем вақтҳои охир фақат ман широма ваёма нонома ба ширу рӯған катӣ мекунам. Хамири нон доштам. Шири рӯған кативу дрожжу амин гӯем фақат ҳамхелӣ мекунам. Дуташа нон пухтам. Дутаи дига нонма вай кардам. Амин халдиник дамондум гӯем хамирша. Картошкаро ҷӯшондуму амин хамири нон пирашки кардистам озӣ. Инҷа дам хеле кугулачака дамондум. Ма пирашки дрозак мекунам. Чӣ хеле ки ма да атуш бозор сомон бозор да хуҷанд хӯрдагӣ будем хати хуштоманам беҳад ма да маъқул шудагӣ буд. Ай ҳамун вақтай ма ҳам хеле пирашкира беҳад нағз мебинам гӯем. Ози ма ҳам хеле тайёр мекунам насиб боша. Болоша пушонда мемонам. Ай четаш дута сета ҳам хеле тайёр карда пухтан мегирам. Барое ки як бора ҳамаша агар пур кунам печонам гӯем картошка чӣ хела хамир ки мулоимакай шикоф ҷош вай мешава шикоф мешава. Баъд вақте дар рӯған меандозӣ картошкаош меброя. Аҳамият будагӣ бошен дар бозором ҳамихел мекунанд. Дар амин дута мепечонанд меандозанд. Бо вайш пухта меиста бо дутаи дигаша мепечонанд меандозанд ҳамхеле. Гӯем ҳамаша як бора печонда намемонанд. Барое ки вай мешава. Ина бинед ягом ҷош картошка намеброя. Вақте ки ҳамхеле гӯем дута печонда андозӣ хушрӯ меоянд. Ҳамхел пухтиянд ваёима пирашкиоима кӯдако да ду тараф ё да хунука додестам. Айси ё мехӯранд ма айсу пухтестам. Ҳамихел ма ози ҳамаша пазм тамом кунам. Инҷа даволи бисёрай гӯем хела бисёр кардем. хиёлам ки амин 10-15 мешава. Не ки беҳад бисёр шид. Кӯдако хӯрдан. Сер шидем ҳамамон. Ина яқа мондай то қа шавҳарам айко розӣ бояд биёянд. ҳаққи шавҳарма ҳамақа бисёр мондайда гӯем. Барои ҳамин ман яқаша ҳамсоя монда мебарорам озӣ. Ами ҳамсоямон кампиру мусфед ҳастанд урусако. Амин барбудагӣ монда ҳамуноя ман чизе ки пазм гӯем фақат ман бисёр мепазам ҳамунода мебарам. Инами лаганчаша оз мебарам метим ҳамсоя монда гармогарм. Баъд омада соусша тайёр мекунам барои шавҳарам омаданашон ай кор. Ина як салафан печонда монам ки хунук нашава. Оз ма ҳаққи ҳамсояма дода биём хунук нашида. духтаро ман инҷа пирашки овардам хонаи ҳамсоямон. гулошан бинед. чӣ хел гулчоғи хушрӯ. амқа фарёд кардистам ягон кас набромадиста. ховай чи бабулия ҳамхелӣ вай гирифтан дар кор барои гулоя чӣ хел хушрӯ буда. Калон ман ин гулоша бинед чанд қадари. ҳамҷода монда равам чи пирашкима ягон ҷо рафтагиянд намедонам. дарошон ҳую ҳеҷ ки нестай. файрод кардистам набромадиста ягон кас. инош чӣ боша намедонам ака. ин чеснокоша бинед. дар инҷа агар рухш набоша кор кардиста боша нестай. Инҷа да ваёш замбурош, инҷа да клубника,
замбурӯ биназ мара нагаза бо маравум хона. На ай тарафта пиёз. Вале ягон муз омада хушрӯ видео мекунам. Озиҷа соҳибаш нестай бо наган чӣ кукадес инҷа. Инҷа теплицашда бо помидору ҳарчи дорам. Инҷа бассейна овай чия барои ва фикрам агароташ. Хушрӯи агароти ҳамсоя. Ин агароти ҳамин асалфрӯшай. Накоша бинед. Май тарафта бо майдача. духтарон май хона ҳамсоя биромадам. Агарочаи моя бинен. Хеле гулчора шинондем. Наёша бинен. ҳама ҷо савз, ҳама ҷо хушрӯ. ҳамсоя дуруни хонааш дарда овоз намерафтай вообще. Қа файрод кардам, баъд биромад. Агар тоша видео кардеста будам ки биромад. Хонааш даровард, иқа гап задем. ин хавай тухмум дода гире. Кай ма чизе барам ва омада тухм метиям. Занаки нағз ҳамсоямон гӯем. Ваяда беаҳмият неста. Инаме хеле ҳозир ма хона даром тески. Ин оличаомона бинем. Инҷа кантар алафои ма тоза кардам. На оличао вай кадистан, ғурача кадистан. Ҳозир хона равам тески кудако чико кадистан намедонам. Инҷа алафои тоза кардам меқа. Ина гулчоша накандам. Инҷа дам гул шинондан дар кор. Боли тумен мерема ки намедонам. Мондаги алафаша тоза кунам. Баъд насиб боша аюсу биёем баъд мондаги короя. духтарон мо инҷа картошка шинондестем. инам хеле мешинонем мо картошкара. ҳаво гарм шид хела. биромадем картошка шинонӣ. ҳаҷ чизеам гуфтести ту. трактор худаш ҷиборуша гирифтагия. Моам хеле ҷӯякча чиқирча када мерем. Шавҳарам чиқирча кадестан. Ма биромадам гуфтам камтар ёрдам тиём. Дурношта якта картошка мепартом мерам ма ва ё бо айқафо болошона пушида меояд. Ҳа деҳқонбачая бине. Чиям гуфтести ту? Ина инҷа картошкои ма. Ҳо якта андоз даи. Да уш. Давай. Инда андоз. Вайшта андоз. Вайшта андоз. Ҳо вайшта андоз. Вайшта андоз ако. Ой, да якта дута андоз. Да як чуқурча дута на андоз охи. Мама. Апаш ки ҷо рафт? Апаш ташна шид хона рафт об хӯрӣ. Вайшта андоз. Вайшта. Деҳқониш кади ку бачаам. биё як тарафисту мак шинону. инам хикада мешинонам. ин бача нози ҳамаша мегира да як чиқирча пур мекунам мемона. да якта пур нака охи ҳамаша. оча ма оча. ҳамаша да якта пур мекунам. ира картошка шинонӣ бибин хеле мекунад. траки ча хон монда инҷа? траки гуфта ки картошка шинон инҷа.
باز ما همشه پاتفترم که این دیگ چقدر همشه پر میکنه وزی خلاص میمونیم به کارتوشکا. Ты что ходила вот пилюя? Покурди? Да. Мама. А куди? А вот где она? Да. Мамби. А куди? Нет, вот. Да. Очагу. Мама. Оча. Вот так. Юн. Вот так, вот так. Панштай дякочка, вот так. Я вот так. هم خلي مش نونا كارتوش كرا هم خلي شد كيف فاشو غامضة دا ها Да. فاشو غامضة دا Да. Я. سيا Мама. ها Вот так. вот так خلي هم خلي مكنا أنا Мама. Я пишу вот так. вот Вот так так. Вот так. Я не буду. вот так قفت إنك كبا قفت خلص كارتوش كشنا بسه Вот так. Вот так. Вот так. إيه برا فيش أفاش برا خونا برا بدا Мама. فيش أفاش برا بدا Мама. Вот так. Да красиво. فاشو غامضة Да. Мама. Да. Вот так. Вот. Вот так. ها رياك تقدام قايب مكنا أنا نودي هم خلي بوت نيما Мама, я пишу вот пишу. Мама, я пишу. Мама. خیر دوستان عزیز تا ویدیوهای آینده سربلند و خانه آباد باشید.